дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, вазири корҳои хориҷии подшоҳии арабистони саудӣ Файсал ибни Фарҳон Оли Саудиро ба ҳузур пазируфтанд. боғи сомон метавонад ба Тоҷикистону Русия анбурӣ бедона диҳад. сафорати Тоҷикистон дар Русия аз ҳамватанон даъват намуд, ки танҳо ба маълумоти расмӣ таваҷҷӯҳ намоянд. дар душанбе Иди Меҳргон бо шукӯҳ таҷлил мегардад. дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазири корҳои хориҷии подшоҳии Арабистони Саудӣ Шоҳзода Файсал ибни Фарҳон Оли Саудро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот маҷмӯи васеи масоили ҳамкории Тоҷикистону подшоҳии Арабистони Саудӣ баррасӣ гардид. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки мо ба густариш ва таҳкими муносибатҳои дӯстона ва ҳамкории судманди ду давлат таваҷҷӯҳи доимӣ зоҳир менамоем. зимни мулоқот оид ба таҳкиму тавсеяи муколамаи сиёсии сатҳи олӣ ва баланд, робитаҳо дар самтҳои муҳими ҳамкорӣ аз қабили бахши тиҷорату иқтисод, соҳаҳои энергетика, нақлиёту коммуникатсия, саноати сабук, сохтмон, кишоварзӣ, сайёҳӣ ва ҷалби сармоя ба ин бахшҳо, ки имкониятҳои зиёдро дору мебошанд, табодули андеша сурат гирифт. дар вохири ҷонибҳо ба масъалаи татбиқи босамари стратегияҳои миллии Тоҷикистон Арабистони Саудӣ, аз ҷумла стратегияи миллии рушди Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва стратегияи дидгоҳи 2030, ки бар нафъи мардумони ҳарду кишвар амалӣ мегарданд, таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. ҷонибҳо ҳамчунин ба фаъолгардонии кори шӯрои ҳамкории кишварҳои арабии халиҷ ва осиёи марказӣ, комиссияи муштаракии ҳамкории иқтисодию тиҷоратӣ ва илмию техникӣ, анҷумани соҳибкорони Тоҷикистону Арабистони Саудӣ ва шӯрои соҳибкорони ду кишвар изҳори ҳавасмандӣ намуданд. зимни баррасии масоили мубрами ҷомеаи ҷаҳонӣ вазъи сиёсии кишварӣ ба мо ҳамсояи Афғонистон, тақвияти ҳамкорӣ дар соҳаҳои таъмини амният, мубориза бо терроризму ифротгароӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Тоҷикистон ва Арабистони Саудӣ дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ, бахусус Созмони Милали Муттаҳид ва Созмони ҳамкории исломӣ ҳамкорӣ судманд доранд ва таъкид шуд, ки кишвари мо аз узвияти Арабистони Саудӣ дар Созмони ҳамкории Шанхай ба ҳайси шарики муколама, ки дар давраи раёсати Тоҷикистон сурат гирифт, истиқбол менамояд. дар мулоқот ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ гуфтугӯ сурат гирифт. хоҷагидорони боғи Сомон 5 навъи ангурро аз кишварҳои мухталиф ворид намуда, парвариши таҷрибавии онҳоро роҳандозӣ намуданд. дар ин бора зимни бозиди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз хоҷагии мазкур иттилоъ дода шуд. аз ҷумла аз штати Калифорнияи Амрико навъи аватар ворид гардидааст, ки ангури бедона буда ба обу хоки кишвари мо мутобиқат аст, омадааст дар иттилоия. таъкид шудааст, ки дар сурати бо муваффақият анҷом ёфтани марҳилаи таҷрибавӣ аз ҳисоби навъҳои нав метавон майдони токзору васеъ ва ҳаҷми истеҳсолотро афзоиш дод. роҳбари давлат дастур доданд, ки нигоҳубин ва рафти омӯзиши ин навъи ангур бо назардошти тамоми меъёрҳои аграрӣ ва ҷалби мутахассисони соҳибтаҷриба амалӣ карда шавад. боғи Сомон аз калонтарин хоҷагиҳои ангурпарварии мамлакат ба шумор рафта, саҳмдорони он таҷрибаи бои нигоҳубини ток ва ангурпарварӣ доранд. саҳми хоҷагӣ дар таъмини аҳолии маҳаллӣ бо ҷойи кор назаррас буда, хусусан дар мавсими ҷамъоварии ҳосил то 3000 нафар бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин мекарданд. айни замон дар заминҳои хоҷагии ангурҳои навъи ҳусайнии сиёҳу сафед, ғалаба, шоҳона, пешбазак, кишмиши сиёҳу сафед, президент, ки асосан навъҳои маҳаллӣ ба шумор мераванд, парвариш карда мешавад. тибқи нишондодҳо имсол нисбат ба солҳои қаблӣ токзор ҳосили бештар дорад. ангури истеҳсол гардида дар хоҷагӣ дар баробари таъмини бозори дохилӣ ҳамчунин ба Федератсияи Русия ва ҷумҳуриҳои Қазоқистону Покистон содирот карда мешавад. сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия аз ҳамватанон даъват ба амал овард, ки ба маълумоти бардурӯғ ва беасос вобаста ба даъвати шаҳрвандони хориҷӣ ба хизмати ҳарбӣ дар Федератсияи Русия, аз ҷумла муҳоҷирони меҳнатӣ, аз ҷумҳурии Тоҷикистон бовар накунанд. дар ин бора ба Амид Ховар дар сафорати Тоҷикистон дар Русия хабар доданд. шаҳрвандони мо бояд ба маълумоти бардурӯғ ва беасосе, ки аз ҷониби шахсони алоҳида ва гурӯҳҳои иғвоангез дар шабакаҳои иҷтимоӣ вобаста ба даъвати
шаҳрвандони хориҷӣ ба хизмати ҳарбӣ дар Федератсияи Россия аз ҷумла муҳоҷирони меҳнатӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон паҳн мегарданд бовар накунанд, танҳо ба маълумоти расмӣ таваҷҷӯҳ намоянд, таъкид намуданд дар сафорат. паёмҳо дар бораи даъвати хидмати низомии муҳоҷирони меҳнатӣ аз кишварҳои Осиёи марказӣ ба Россия тақаллубӣ буда ба халалдор намудани робитаҳои Москав бо дигар кишварҳо нигаронида шуданд. дар ин бора дар изҳороти рӯзи якшанбе санаи 2 октябр нашр намудаи сафорати Россия дар Тоҷикистон гуфта шудааст. хабарҳои ба истилоҳ пайдошуда дар бораи даъвати шаҳрвандони хориҷӣ ба Федератсияи Россия аз ҷумла муҳоҷирони меҳнатӣ аз кишварҳои Осиёи марказӣ барои мисол фармонҳои қалбакии Вазорати корҳои дохилии Россия бофтаҳои дурӯғин мебошанд, гуфта мешавад дар изҳорот. онҳое ки ин гуна паёмҳои бар дурӯғро роҳандозӣ мекунанд, ҳадаф доранд муносибатҳои моро бо дигар давлатҳо тира созанд, зикр намуданд дар намояндагии дипломатӣ. сафорат аз шаҳрвандони хориҷӣ дар Россия буда аз ҷумла тоҷикон даъват ба амал овардааст ки ба иғвоҳои мухталиф дода нашаванд ва танҳо ба маълумоти расмӣ таваҷҷӯҳ намоянд. санаи 15 октябри соли равон дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии пойтахт бо ташаббуси Вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон Иди Меҳргон ҳамроҳ бо фестивал намоиш маҳсулот ва техникаҳои кишоварзӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад, иттилоъ додааст Амид Ховар. дар ҷашнгоҳ деҳқонони мамлакат аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ дастранҷи худ маҳсулоти тозаи кишоварзӣ аз қабили навъҳои гуногуни зироат, сабзавот ва меваҷотро пешниҳодӣ иштирокдорон менамоянд. дар назар аст ки дар ҷашни мазкур намояндагон аз дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорату идораҳо, донишкадаи аграрии Тоҷикистон ва фаъолони вилоятҳои Хатлон, Бадахшон, Суғд ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иштирок намоянд. ҳамчунин аз ҷониби беҳтарин катбонҳои мамлакат хӯрокҳои миллӣ омода гардида, ҳунармандони мардумӣ осори дасти хешро манзури сокинон ва меҳмонони пойтахт мегардонанд. дар ин рӯз баргузории барномаҳои фарҳангию театрӣ дар назар буда ба иштирокчиён ва кишоварзон тӯҳфаю ифтихорномаҳо тақдим мегарданд. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.